салом дӯстон, дар як рӯзе ки мо дар канали нави худ видео кардан натавонистем воқеаҳои бисёр рӯй доданд. Дар ду мусобиқаи бонуфуз номи финалистон маълум гардид. Бразилия ва Аргентина дар ҷоми Америка барои чемпионии мубориза мебаранд ва ин бозӣ аст ки ҳама қариб ки орзу мекард. Аммо дар ҷоми Аврупо орзуҳои мухлисон бетараф амалӣ нашуд. Италия ва Дания бояд дар финал бозӣ мекарданд. Аксарият ба ин боварӣ доштанд. Англия дар бозии имшаба бо кӯмаки довар ғалаба кард. Ҳоло дар маҷолои бонуфузи варзиши пеналтии таъйиннамудаи довар ҳангоми ғутта задани Стерлинг сахт муҳокима мешавад. Ин дигар фоида надорад. Аммо шумо аз ин розӣ ҳастед ки дар финал Италия ва Англия рақобат мекунанд. Ба кадоме аз ин тим мухлисӣ мекунед? Дар комментари андешаҳои худро нависед. Мо бошад сар мекунем. бозии Англия ва Дания давоми 90 дақиқа маъмулӣ буд. Англисо бо 5 ҳимоятгар ва 2 бозингари вайронкор ҳаракат мекарданд, аммо ин ҳам монеа нашуд ки Дания дарвозаи онҳоро сурох кунанд. Дар ин мусобиқа аз ҳамон бозии зеборо маҳз Дания нишон дод ва маҳз ин тим тавонист бо кирагии тими мунтахаби Англияро бигирад. Аз зарбаи ҷаримавӣ гол задани Дамсгор ба тими мунтахаби Дания бозам шукӯҳ шаомат зам кард. Англия ба туфайли автогол ҳисобро баробар карда баъдан аз пеналти хеле баҳснок голи ғалабаоварро зад. Дар бораи бозии дуюми нимфиналӣ бисёр гап намезанем. Ин рақобат таби мухлисони бетарафро хеле хира кард. Дар Твиттер ҳама менависанд ки ин бозӣ набуд, балки масхарабозие ки тими мунтахаби Англияро мехостанд ба финал кашонанд. Ҳарчанд бунёдгузорони футбол бо ҳайати пурқувват метавонистанд худашон аз уҳдаи ин кор бароянд. Англия барои буғӣ кардани Суперлига мусоидат намуд. Барои ҳамин УЕФА бо нишони миннатдорӣ шояд ҷоми Аврупоро бо онҳо тӯҳфа мекунад. Барои чӣ майдони Уэмбли ба сирки монанд буд, зеро дар вақти голи дуюми англисо дар майдон ду туп дида мешуд ки ба ин довар таваҷҷӯҳ накард ва дар вақти иҷрои зарбаи пеналти бо нури лазер чашмони дарвозабони Дания Каспер Шмейхелро хира мекарданд. Шуморо намедонам дӯстон, аммо ман ошкоро мегӯям ки барои ана ҳамин дар финал Италияро мухлисӣ хоҳам кард. Шумо чӣ дӯстон? Ба ана ҳамин бозингари найрангкори Англия яъне Раҳим Стерлинг дастаи Реал таваҷҷӯҳ зоҳир кардааст. Дар охири мавсими гузашта ин футболбоз аз ҳолати худ дар Манчестер Сити розӣ набуд. Агенти ӯ Эйди Уорд аз ҳамон вақт то ин дам бо дастаи шаҳри Мадрид гуфтушунӣ анҷом медод ва эҳтимоли гузариши Стерлинг ба дастаи Реал хеле зиёд аст. муҳлати шартномаи Стерлинг 2 соли дигар амал мекунад, аммо Сити омодааст қарордоди нав имзо карда маоши ӯро боло бардорад. Чанд вақт пеш хабар нашуд ки Стерлинг метавонад ба дастаи Барселона гузарад. Акнун Гвардиола зидди ин трансфер мебошад ва боварӣ дорад ки агар Раҳим Стерлинг бо Бернардо Силва барои роҳ ёфтан ба ҳайати асосии мубориза барад, ин рақобат ба фоидаи Манчестер Сити хоҳад буд. Шояд таваҷҷӯҳ ба ин футболбоз аз сӯи Барса ҷиддӣ набуд. Аз ин хотир Гвардиола муносибати худро ба ин трансфер ошкор накард. Аммо мутахассиси испанӣ ба таври қатъӣ зид аст ки бозингари бо маҳорати англис ба ҳайати Реал пайваст гардад. Раҳим Стерлинг дар рӯйхати бозингарони гаронарзиш ба сегона шомил мешавад. Агар Реал маблағи трансфери ӯро пардохт карда тавонад, бе ягон дудилагӣ ба ҳайати дастаи пурқуввати Испания пайваст мегардад. Дар дунё нест бозингаре ки пешниҳоди Реал ва ё Барселона рад кунад, аммо ба дастаи шона Винисиуси дуюм чӣ дар кор? Ман инро намефаҳмам. Як рақосаи дигар дар футбол кашф шуд. Месси баъд аз бозии Аргентина ва Колумбия ба Йери Мина рӯй оварда гуфтааст ки ана акнун рақс кун. Ҳимоятгари Эвертон дар бозӣ бо Уругвай аз пеналти гол зада рақс карда буд. Баъде ки дар серия зарбаҳои пеналти бозии Аргентина гол зада натавонист, Месси ба ӯ гуфт ки ана акнун чанд қай мехоҳӣ худатро товте. Ин суханҳои Месси дар навори телевизиони Так Спорт сабт шудааст. Маълум мебошад ки Месси барои дӯсти беҳтаринаш Луис Суарес ин суханҳоро гуфт, аммо як нозикии дигар дорад ки агар Аргентина дар финал мағлуб гардад, Йери Мина метавонад ба бозингари Барселона занг занад. Финали Копа Америка рӯзи 11 июл баргузор мешавад ва дар он тими мизбон ба андешаи аксарият фаворит аст. Аммо дар як бозӣ ҳар чӣ шуданаш мумкин. Аз натиҷаи ин рақобат тақдири туби тиллоӣ ҳал мегардад. Ҷолиб ин ки агар Аргентина ғалаба накунад, бонуфус дар ин ҷоизаи инфиродӣ бесоҳиб мемонад. Дастаи Истиқлол ба бозии плей-оффи Лигаи Чемпионов бо Персеполиси Эрон ба таври ҷиддӣ тайёрӣ диҳастааст ки ҳатто бозии худро дар чемпионати Тоҷикистон пинҳонӣ баргузор менамояд. Истиқлол пахши бозиҳои худро дар шабакаҳои телевизионӣ иҷозат намудааст то ин ки рақибаш дар Лигаи Чемпионои Осиё аз сирру асрори онҳо огаҳӣ пайдо накунанд.
рӯзи гузашта чемпиони Тоҷикистон дар шаҳри Истарафшан бозии навбатии худро бо дастаи маҳаллӣ баргузор кард ва аввалин мағлубияташро ба қайд гирифт. Ҳарчанд исои бозиро якум шуда кушод. Голи дар дақиқаи 37 задаи легионери ҷопонӣ Рёта Нома ба Истиқлол кӯмак накард ки аз мағлубият наҷот ёбад. Капитани дастаи Истарафшан дар бозии севуми дастааш ба задани гол даст ёфт. Илҳом Баротов дар чемпионати Тоҷикистон мавсими дуюм аст ки бо муваффақият баромад мекунад. Аммо Усмон Тошев ӯро ба қавли русӣ Ради Галочка ба тими мунтахаб даъват мекард. Умедвор ҳастем ки сармураббии нав ба ин ҳамлагари бо маҳорат имконият медиҳад. Дар дастаи нав қадар қавӣ ҳунарнамоӣ карда, ин футболбоз аз Мончер Ҷалилов натиҷаи беҳтар нишон медиҳад. Аммо тими миллиро бозингарони Истиқлол гӯё ки сварка карданд. Баъди муваффақият дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионони Осиё, дастаи Истиқлол дар дохили мамлакат бозии мутабад нишон намедиҳад ва ин нигаронии мухлисонро ба бор овардааст. Дастаи Персаполис рақиби хеле ҷиддӣ мебошад ва илова бар ин кӯшиш дорад ки ин бозӣ дар Тоҷикистон баргузор нагардад. Мо гуфта будем ки дастаи эронӣ бо баҳонаи вазъи бесуботи солимӣ ва дубора паҳн гардидани коронавирус дар Тоҷикистон ба АФК нома навишта хоҳиш кардааст ки ин бозӣ дар хориҷ баргузор гардад. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.